Аспи раиси Мама, аспи раиси Абдусатор. Асп бо номи Бахтовар бо қафдиш. Рақобат байни Резвон паҳлавон ва Диловар паҳлавони деҳаи Муминобод. Кан Диловар бо. Biz да красный, красный. Ой, ой, ҷилаб шақат. Гал, кенгуру да сораи. Беғалтид, Беҳрӯз. Ҳаракат мекунем мара боло. Мара боло ҳаракат мекунем човандо. Деҳаи Сарой. Бахтовар бо қафдиш. Рақобат байни Резвон паҳлавон ва Диловар паҳлавони деҳаи Муминобод. Ҳай зуртов. Резвон. Бозӣ дуранг. Бозӣ Резвон ва Диловар паҳлавон дуранг. Ай ҳами ҷош гардонда 200 сомонӣ пул аз номи раиси Беҳрӯз. Гардонда 200 сомонӣ пул. Гардонда марай боло 200 сомонӣ пул аз номи раиси Беҳрӯз. Тона ҳурмат куне, ядигаритона ҳурмат куне. Ядигаритона ҳурмат куне гуфтама. Ядигаритона ҳурмат куне гуфтеста. Ҷанг шид. Ҳаракат марай боло 200 сомонӣ пул. Марай боло 200 сомонӣ пул. Бас кунем меҳмоно, илтимос. Мо ҳамаи шуморо ҳурмат мекунем. Гардонда Фахриддин, гардонда марай боло, набиё боло. Ҷанг шид. Диловар хай Резвон. Чӣ гуфтани кора, чӣ гуфтани гапа? Бекора. Ами адаб бидаят, ами кор бидаят. Ай ба байни меҳмонода. Ай ҳами ҷош марай боло 200 сомонӣ пул. Бекор. Ҳавори поён ҳай мекунӣ човандо. Марай боло бекор. Марай боло бекор. Ҳавори поён да ҳай мекунӣ. Марай боло бекор. Ҳавори поён ҳай мекунӣ, солинта мегирӣ. Рақобат ҷаззобтар шидеста якун. Ами паҳлавона то қаҳрш накунад, буз намекунад. Сафар човандо. Ҷанҷол соф накунед. 200 сомонӣ пул. Човандо ҷанга дӯст пул. Паҳлавонои поён. Ҳаракат мекунем марай боло. Марай боло ҳаракат мекунем човандо. Ҳоҷи Абҷабор, ҳавори поён бекор, марай боло 200 сомонӣ пул. Ҳавори поён бекор. Резвон. Резвона! Палвона ёхи. Паҳлавона ёхи ячи. Бизуте ҷилабша. Палвона яга. Молодец ё паҳлавон. Ҳе гузашт. Ягон кас ғалағаш надорад. Ана паҳлавон. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Чилбар худаш аз мебардорад. Ҳамин бизе ки беғалағаша ҳамин мардум, ҳамин мухлисон худшон баҳогузорӣ мекунанд. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой, аспи бобои Ҳоҷи Абдуҷаббор, асп бо номи Сарбаланд ҳалол кард. Ҳантазан Резвон паҳлавони деҳаи Сарой. Табрик бобои Ҳоҷи Абдуҷаббор, хуш ба ҳол. Biz дар дасти Фахриддин паҳлавон. Я ҳаракат кун. Хуб метозам, беҳад хуб метозам. Бача. Чанг ай. Нигоҳ кун. Поёндаҳо ҳамун тӯдада. Фахриддин паҳлавон бисёр меҳнати хуб. Я 50 метри дига ҳаракат. Андозаи калон бисёр ай, паҳлавонои зур бисёр. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Я аспа чапа тол додан. Я ҳамин бачаи Муминободӣ як бори дига биё. Ки боша? Ҷамоли поёнпартом зинда шид ку. Поён бура ҷамоли поёнпартое. Ҳавори поён ай мекунӣ, ҳавори поён да мепартоӣ. Ила. Ҷамол зура, ҷамол поён да хун надора. То куҷоеро бу мебараш. Рафт. Ана вай қабул. Ҳаракат мекунем марай боло. Аз номи раиси Беҳрӯз деҳаи Заркамар 100 сомонӣ, аз номи Муллохурсанд деҳаи Муминобод 50 сомонӣ. Ҷамъ 150 сомонӣ пул. Ҳаракат бари поён. Шаҳри Роғун, деҳаи Қалъаи Нав. Ҷамолуддин паҳлавон бо аспи шаҳри Роғун, деҳаи Қалъаи Нав. Аспи акай Муҳаммаднабӣ, асп бо номи Дурахшон ҳалол кард. Қандазан Ҷамол паҳлавони шаҳри Роғун, деҳаи Қалъаи Нав. Лақаби зур дорай. Постоянно поён мепарти, раз. Бис хест. Марай боло 100 сомонӣ пул аз номи раиси Беҳрӯз, 50 сомонӣ дига аз номи Муллохурсанд, деҳаи Муминобод. Медавида ҷанвар медавида. Ишони Илёс. Молодец. О, biz дар дасти эшони Илёсиддин паҳлавон. Э хуш ба ҳолат, ана ҳалол. Ҳавори поён ҳаракат мекунӣ човандоз. Ҳавори поён ҳаракат мекунӣ човандоз. Аз номи Беҳрӯзҷон, деҳаи Заркамар 100 сомонӣ, аз номи Муллохурсанд, деҳаи Муминобод 50 сомонӣ. Ҷамъ 150 сомонӣ пул буд. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Фатҳобод. Эшони Илёсиддин паҳлавон бо аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Заркамар, аспи раиси Беҳрӯз, асп бо номи Рим ҳалол кард. Қантазан бобои эшони Илёсиддин паҳлавон, ноҳияи Файзобод. Табрик раиси Беҳрӯзҷон, аспи нав муборак раисҷон. Хуш омадед. Аспаш зодрӯз дорад, 200 сомонӣ пул мемонад. Қантазан Меҳробиддин паҳлавони шаҳри Душанбе. Камтараки дига поён ҳаракат кун. Биги пои пиёдагира. Дошта бигире бача. Мардуми пиёдара биброр. Ҳавори поён ҳаракат мекунем. Поён. Акай Фахриддин поён ҳаракат мекунем. Ҳавори поёнда. Як ғайрати дига ҳам. Сувор ҷамъ шав ки аз номи Красный Кобра мемонад. Бизи акай Фахриддин қабул. Ҳаракат мекунем мараи боло аз номи раиси Меҳриддин 200 сомонӣ пул. Мустанг, Мустанг. Мараи боло аз номи раиси Меҳриддин деҳаи Элоко 200 сомонӣ пул. Паспорту сертификату ҳамаш қатиш будааст. 8 солаи туғри шуда будааст. Фантазан акай раиси Меҳриддин ба ана ҳамин нангу номуси ватандоритон хуш омадед. Роғун хуш омадӣ. Табрик раиси Аҳад. Фахриддин Фрид поён. Бишинаму хело. Саманда медава ҷама. Ғалтида я. Даҳан. Боло бекор. Барои боло бекор ҳавори поён ҳай мекунӣ. О Сафар паҳлавон бисёр меҳнатҳои хуб. 10 метри дига мондӣ. Барои боло бекор. Ҳавори поён ҳаракат мекунӣ. Ҳам 350 сомонӣ пул. Ай поён. Ай поён 350. Ҷамоли поён парто қапидеш. Мараи боло бекор. Ҳавори поён ай мекунӣ човандоз. Нафаҳмидам нагӯ. Ками проблемни одамо ҳаракат мекунанд, одамое ки ҷо намефурад. Биза бо ҳам бардошт. Зуриён боши хуб. Ғалтиташ. Фарид дай. Фаридай, Фарид. Э, қизила. Biz ширин юмбош, юмбош шава, ширин шава. Қантазан Фаридун бисёр меҳнати хуб кардӣ, отат талхаш кафид ҳамиҷа дар бари маҳал. 5 метри дига намебариша охи. Иҷода ҳам Фаридун даста барду. Ҳай ҳай, и отат талхаш кафид. Анака қало ҳай. Э була ғалтид. Дошта биги, дошта биги илтимос. Кие буд? Ҳавори поён мепардои човандоз. Эълон ҳавори поён. Қурбоншоҳ, Қурбоншоҳ ки. Э Қурбоншоҳ ҳаракат ки, кам тараки дига ҳаракат ки. Ғалти. Қабул мекунӣ Боби ҳоҷӣ бисёр меҳнати хуб аст. Қани судья, ят даста бардор, нара човандозӣ ай қафои қамедавӣ ҳамҷа бест. Нара ҳаму поён нара ят. Хоб ҳаракат мекунем мараи боло. Аз номи раиси Меҳриддин 200 сомонӣ, аз номи шаҳри Душанбе 150 сомонӣ. Ҷамъ 350 сомонӣ пул ба хотири анамо асп бо номи Красный Кобра, ки ҳамин рӯз рӯзи таваллуд доштааст. Эй қандто назане меҳмоно. Марай асп бо номи Мустанг ҳалол кард. Қандтазан Муҳаммадҷон Паҳлавон. Табрик Илҳомуддин Зарипов. Дар кадом каҷи як бор даст табардома бинам ам Илҳома. Кани Илҳом? Биё ҷа наздиктар шав. Кенгуру даствораи беғалтид беҳрӯз. Красный Кобра гирифт, красный. Боз дар дасти Диловара. Ҳайки Диловара ки. Кан Диловар буд. Биз да красный, красный. Ой, ой, ҷилаб шақаб. Лаҷум дар даҳаи астурмаи. Чӣ аст мерава? Ризвон гирифт. Ризвон аз зимин хам шуд. Вой арча гирифт, вой арча ба аспи ки гирифт. Вой ба номи Алло арча ба аспи Манучер Юсуф гирифт. Вой ба номи Худо маладес арча. Ғалти. Хушо ба ҳолтон мардуми Россия, хандто назане. Таълим човандозӣ бахшиш аз номи бобои ҳоҷи Шералӣ 100 сомонӣ, аз номи Умар човандозӣ шаҳри Ваҳдат деҳаи Кул 100 сомонӣ. Ҷамъ 550 сомонӣ пул. Лабай. Хоб, ба ҳамаи човандозо чилбири дасти ҳисоб. Касе чӣ ҳунаре дора ҳисоб. Марай боро дар номи Красный Кобра 350 сомонӣ, аз номи ҳоҷи Шералӣ деҳаи Сарой 100 сомонӣ, аз номи Умаралӣ човандозӣ деҳаи Кул 100 сомонӣ. Ана урра ур шиде, яхеш чилбир кофтеста. Яхеш чилбир кофтеста. Ризвон дай базе ҷана. Ризван гумбаз дай ки хед анака ҳак Ризвон. Ризвон дар дасти Беҳрӯз човандози шаҳри Норак. Дар Ризвон. Дар дасти дига одам. Ризвон! Дар Ризвон ай ҳафт бурафт гузашт, гузашт. Ризвон. Бе чилбир фридиш. Ризвон бе чилбир бу. Ана ҳамин Ризвон човандоз бигзар пеши ман. Яке ҳамитар рӯпарум як бор бес ки мухлисо мегӯянд ки ҳамин наздиктар бинем ша. Мана ҳозир марай боло дар номи асп бо номи Красный Кобра 350 сомонӣ пул, аз номи ҳоҷи Шералӣ деҳаи Сарой 100 сомонӣ, аз номи Умар Паҳлавонӣ деҳаи Кул шаҳри Ваҳдат 100 сомонӣ. 550 сомонӣ пул буд. Ноҳияи Файзобод деҳаи Сарой Ризвон Паҳлавон бо аспи ноҳияи Рашт. Аспи раиси Маҳмад, аспи раиси Абдусаттор, асп бо номи асп бо номи Матрос ҳалол кард. Ризвон Паҳлавони ноҳияи Файзобод. Табрик раиси Абдусаттор ноҳияи Рашт. 550 сомонӣ ай дасти ма биё бигир, намояндат биё бигир.